Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали ман. Соли нав эҳтимол набошадам, лекин мо ва падарка омад, падаркая қабул кардем. Инҷа аз ҷои корам додан падаркам барои бачаҳо. Ман хейр настольная игра сокровище. Ин барои Абубакру Абдураҳмон, камтар по возрасту инҷа выбирать кардагӣ игрушкая. Боз инҷа барои Усмон. Распис по дереву. Чем хей рассказка мекунем, деревянские игра ин. Инҷанда ному фамилии навистагӣ Рахмонова Муаззама Абдувалиевна. Короче, якта ҷои корхонада сербача ман будам, сета ини дигар бисёриҳо якта ё дута. Мози падаркая гирифта омадам. Имрӯзи якум то суди ҳафа кор кардим. Суди ҳафандожи ресторана маҳкам кардим. Биём кати авсунам бачаҳома гиром рафтиян омада. Ҳамаш бача ваёндиам дуту писарчишон ҳай. Ҳамаш бозӣ кунада бор гуфта гиром рафтиян. Боз инҷанда падарка як коргарам дод. Инам барои бачаҳо легоин сабират мекунад. Ба фикрам ҳастиш як хел. ҳозир телефон кардам, авсунам хом мерад, гуфта номаш чӣ кардан, хоравад, гуфта пурсидан. Усмон ба дилам ғаш кард, ягон бор ман дур шудагиш немешаванда гирия накунад. Гуфта хай, гуфтам оварда монид, гуфтам ягон рӯз выходной када бацуни бачаҳома гиром меравам гуфтам. Боз инҷанда маленький подарочка. Инҷа якта шоколад, нам якта дугонам дод. Анамин духтаро падаркачи барои бачаҳо хай бача ҳоле намедонад соли навиди мусулмона набудагиша, лекин хай явзи мебиёд хурсанд мешад, хурсанди бачаҳо. ҳозир камтар инҷа заготовка духтаро ини ман ҳозир 4 дона силиконни курица буд, қариба 9 кило буин. Заготовка тайёр мекунам, как раз почти як маҳ изофаям мерасад, чунки гӯшти гову фаршу аралаш карда истифода мебарам. Барои ҳамин як маротиба заготовка мекунам. Иногда дурунаш бо просто так крилишка мехарам. Крилишка расу нағз мехӯрад бачаҳои ман, духобка ва пухтагири дагар. Инҷа филе курини фақат салат ба истифода мебарам, но иногда котлет тайёр мекунам. ҳозир ҳамаша мехоҳ як донагӣ пакет ба андохта морозилка ва отправить мекунам намак зада. Короче, фақат 1 сони мегирам ва мехоҳ як пор салат ба мин оили мова бас мекунад. Инҷанда част костиош барои суп обязательно бе ин вообще мо бачаҳо суп намехӯрад. Бульон кати суп тайёр кунед агар расо бамза мешад, но асоби курини ки говядики ҳам бамза мешад, лекин говядина кости бисёртар ҷӯшондан дар кор, барои ҳамин бисёртар ман курица истифода мебарам. ҳозир ин шаб ожинва отправить мекунам духобкава. Мариновад кардам инҷа томат, кашнич, чёрный перец и паприка ҳамроҳ кардам. Паприка расо бамаза мекунад. Боз инҷанда бёдрышкаша ҷудо кардам. Бёдрышкашам ҳозир намак карда холодильник отправить мекунем, но ягон хӯроковами ягон хӯбоми части салат ба ягон чиз истифода мебарам. ҳозир аввал якум духобкава отправить мекунам, чунки хӯроки шом ба бевақт нашавад. Баъд оҳиста оҳиста мондагиша ба сар карда мегирам.
چه فقط گولی که کریلش بشه زیاد دخوابka отправить میکنیم. برای این چسبیدنش کمتر روغن همراه میکنم. Так, все. Правим духовку. Нав кор омада хонава дар омадам. Оснам бачаҳомо гиром рафта. Просто WhatsApp бинависидаям ки хемо омадимо гиром рафтим. Имрӯз мо коранда хе заказ бисёр буд ки ҳай даже телефона дидам беям вақтам нашуд. Хе дадош ба телефон кадаги дадош иҷоза додагӣ баъд гиром рафтагӣ. Кор омада дар омадам хона хоб холӣ бе бачаҳо вообще хона бо инам намешудааст. баъзе вақтҳо мешуд ки акор монда шуда биём агар ҳамаш ғавор кунад агар ҷанг мекардам ки ғавор накунид то монда шуда омадам гуфта. Лекин беҳами вай бо вообще чхебас ҳозир монда шуда омадагӣ бошамам нигоҳ накарда камтар кори хона мекунам гуфта. Ин гӯшта дина гиром омадагӣ будан дадош холодильник ба мондагӣ будам гуфтам биё мина намаккара якбора морозилкава отправить кунам. Гӯшти мурғ тез вайрон мешавад. Барои ҳамин дина бозискам холодильниканда истода буд. Ӯзе гифтам ки майда карда морозилкава отправить кунам гуфтам. Ҳозир телефон кардам оснам ба кити дарроб гиром бид бачаҳо як гуфта гуфтанд хас торговый центранда KFC вешитим бачаҳо якдам бозӣ кунанд ҷои детский игровой бедаровардам гуфтанд. баъд бурафтасигинда дароварда мемонам гуфтанд. Юх мегӯянд усмонам гиром буравим хоравад ҳамаш рафта гуфта. Усмон ки ягон бор аммо ҷудо шудагӣ не гуфтам бит овардамонед ки терфиша банда бо вай накунад шумои нороҳат накунад гиря када хеста ки Абубакру Абдураҳмон ҷон гандоз ки хоравим гуфта ваҳова равад агар худо метиҳад бозива оснав гап намезананд. иниваёям дута писарча фақат инҳо агар ҳамин як диргошона бенад агар ҳама ҷой ба сараш мебардорад. ҳафтим ҳозир гуфтам овардамонед гуфтам ягон рӯз бо ягон ҷова гиром мерем гуфта. рӯзои оддих ба насиби иншоалло. ҳозир соли нав ба ки ҳамин баҳони соли нав кати ҷои кор оддих мешавад бисёри одамова ба ҳамин вақтанда якбор ҳама хешу тавору авлодое дида мегирем. хулос кати ҳозир ман инҷа якбора курини рис тайёр каросиям духтаро якуми дафъа интернет дида тайёр каросиям. инмо усмони қада хӯрока нағз намехӯрад крилишке камтар рис тайёр кунам гуфтам. инҷа камтар гӯшти мурғ хе болгар чеснок томат ҳамроҳ мекунем. баъд вай бояд рис дам мекунем. риса ман ёза камтар оба ҷӯшондам кати ба вақтар тез тайёр шавад гуфта мулоимтар тайёр кунам. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله
هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك